бузурги аз подшоҳ пурсиданд: подшоҳ, ту дар биёбон равон ҳастӣ, дар он ҷое ки на дарахт мерӯяду на растанӣ, ва хело хаста шудиву ташна мондӣ. барои як об чӣ қадар медодӣ? подшоҳ дар ҷавоб гуфт: барои як қатра об ними мамлакатамро медодам. бузург гуфт: баростӣ? подшоҳ дар ҷавоб гуфт: баростӣ. ва боз ҳам бузург гуфт: рафтиву роҳатро давом додӣ ва боз ҳам хаста шудӣ, ташна мондӣ. боз барои як қатра об чӣ қадар медодӣ? подшоҳ дар ҷавоб гуфт: боқимондаи мамлакатамро медодам. бузург ба самти подшоҳ хандиду гуфт: писарам, арзиши қудратат бо арзиши ду қатра об баробар будаасту. маҳз дунё ҳамин аст ки дӯстон, мо мақоми худро надониста дар ин дунё зиёдаравӣ мекунем. барои инсонҳое ки фаҳмиши баланд доранд, як нуқта бас аст. барои ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам.